бо соҳибистиқлол гаштани тоҷикистон таваҷҷӯҳ ба ҳифзи ёдгориҳои таърихӣ ки дар ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бисёранд ба ҳадди имкон афзуд. Бо супориши бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муҳимтарин аз онҳо зери ҳимояи давлат қарор гирифта шуданд. Яке аз чунин ёдгориҳои таърихӣ Кофарқалъа воқеъ дар деҳаи Боғефи ҷамоати деоти Сучони ноҳияи Шуғно мебошад. қалъа бо мурури замон дар натиҷаи фаъолияти одамон рӯ ба харобӣ овард. бояд қай намуд ки дар солҳои арзи иттиҳоди шӯравӣ барои муҳофизати он ягон чора андешида нашуд. маҳз аз ҳамин сабаб сангҳои деворҳояшон сарфи иморатсозӣ гаштанд. оиди ҳифзи чунин ёдгориҳои таърихӣ дар омӯзиши амалӣ сухан рафт. аз диди мудири осурхонаи кишваршиносии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Хушомад Али Додов бояд аз як шахси солимфикр ҳифзи ёдгориҳои таърихиро вазифаи муқаддаси худ шуморад. кормандони осорхонаҳо бошанд оиди ёдгориҳои таърихӣ дониши боэътимод дошта тавонанд онҳоро барои сайёҳон муаррифӣ намоянд. ҳамасола санаи 18 апрел дар тамоми ҷаҳон рӯзи байнахалқии ҳифзи ёдгориҳои таърихӣ бо тантана таҷлил мегардад ва хушбахтона имсол дар паёми навбатии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон низ вобаста ба эҳё ва ҳифзи ёдгориҳои таърихӣ сухан рафт ва имсол дар асоси идоратҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон шӯъбаи фарҳанги вилоят тасмим дорад як қатор чорабиниҳоро пиёда намояд. ва имрӯз мо кормандони осорхонаи таърихии кишваршиносии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳамроҳ бо кормандони китобхонаи вилоятӣ ва китобхонаи вилоятии бачагона тасмим гирифтем ки яке аз ёдгориҳои қадимаи мардуми Бадахшонро ки дар деҳаи Боғефи ноҳияи Шуғнон қарор дорад ва маҳруф аст ба қалъаи Боғеф ё қалъаи Кофарқалъа дидан ба ҳама овардем. ин иқдоми мо омӯзиши илмӣ назариявӣ аст ки бояд ки кормандони мо бо чунин ёдгориҳои таърихӣ аз наздик шинос шаванд. бобати вазъи кунунии ин қалъа бояд ки мавод таҳия намоем. Кофарқалъа яке аз ёдгориҳои бузурги таърихӣ мебошад ки боқимондаҳои оташкадаҳо то ҳоло ҳам дар ин макон ҳарзи астӣ мекунанд. тахмин меравад ки дар баробари аҳамияти истеҳкомии қалъа вазифаи фарҳангӣ мо қалъаро аз назар гузарондем бояд ҳамон замоне ки дар ҳинҷо зиндагӣ мекардем дар пеши мо ҳамчун лентаи кино вайдо гардид. дар ҳинҷо аҷдодони мо зиндагӣ мекарданд. меҳпарастӣ эътиқоди баланд доштанд ва дар баъзе ҷоҳояшон оташкадаҳо ҳастанд ки аз онҳо шаҳодат медиҳанд. ҷуғрофияи ҳамин қалъа низ ба дака мехӯрад ба ҳамон замонҳои пеш аз исломӣ. аввалан он дар як баландии торами кӯҳ сохта шудааст ки як сабабаш тозагӣ ки дар авасто ва дар дини зардуш дар ҷои аввал меистад дар ҷои баланд аст. ин ҷое ки тоза аст. бояд қай намуд ки дар асрҳои 2-3 то мелод яке аз шохаҳои роҳи абрешим аз водии ғун гузашта қалъаҳои Ванқалъа, Чарсем, Ривак Барсем ва Кофарқалъа ҳимояи онро баҳуда доштанд. мутаассифона бидуни боқимондаҳои Кофарқалъа аз қалъаҳои дигар ному нишоне намондааст. аз ин рӯ ҳифзи ин ёдгории беназири таърихӣ ва гузарондани ҳафриёт дар ҳудуди он аз фоида холӣ нахоҳад буд.